Достони корти бонкии шайх Муҳаммад Солеҳи Пурдил. Рӯзе корти бонкиамро ба фурӯшанда додам ва бо хиёли роҳат мунтазир будам, ки ба воситаи корт пардохти харид мекунам. Аммо бо паёми дастгоҳ дар тааҷҷуб мондам. Ҳисоби шумо кофӣ нест. Имкон надошт. Худам медонистам, ки 3 баробари хариди кардаам дар дохили корт пул дорам. Аз фурӯшанда хоҳиш кардам, ки дубора кортамро бисанҷад ва ин бор паём омад. Рамз хато аст. Ин бор фурӯшанда бо беҳавсалагӣ гуфт: лутфан пули нақд пардохт кунед. Оё пули нақд бо худ доред? Фикр мекунам, ки кортатонро пеши телефонатон гузоштед ва сӯхта аст. Дар роҳ ба хона ин ҷумлаи фурӯшанда дар гӯшам садо медод: оё пули нақд бо худ доред? Ё Аллоҳ, мо дар корти аъмоламон амалҳои бисёре дорем, ки ба умеди онҳо ҳастем. Масалан, ибодатҳое ки анҷом додем, хайру садақоте ки кардаем ва ғайраву ҳоказоҳои зиёд. Накунад дар рӯзи ҳисоб бигӯянд, ки ҳисоби шумо кофӣ нест ва мо бо ҳайрат бигӯем, ки он ҳама амалҳои неке ки анҷом додем чӣ шуд? Ва ҷавоб диҳанд: амалҳоятонро дар канори чизҳое гузоштед, ки куллан сӯхта аз байн рафтаанд. Канори бухлу бахилӣ, канори ҳасад, канори риёву худнамоишдиҳӣ, канори беэътимодӣ ба Аллоҳ, канори дунёпарастӣ ва ғайра. Накунад аз мо бипурсанд: нақд бо худат дорӣ? Ва мо киссаҳоямон шикоф бошаду дастонамон холӣ. Ё Аллоҳ, аз тамоми чизҳое ки боиси аз байн рафтани амалҳои некамон мешаванд, ба ту паноҳ мебарем.